бо фаро расидани фасли гармо бисёре аз сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба мавзеъҳои дашту кӯҳсор ва кӯлу дарёҳо мераванд, зеро дар ин минтақаҳои кӯҳӣ ҳаво ҳам фораму салқин аст ва ҳам имконияти тамошои беҳтарин мӯъҷизаҳои табиат фароҳам меояд. яке аз чунин мавзеъҳои кашфношудаи диёри биҳиштосоямон ин минтақаи ҷамоати деҳоти саритали ноҳияи Лахш мебошад ва албатта сайругашт дар гӯшаҳои дурдасту ҳанӯз ба кам нафаре диданаш имкон дода ба кас рӯҳу ҳаловати тоза мебахшад. мо бо ин мақсад ба яке аз чунин мавзеъҳои кӯҳсору дар фасли гармо барфпӯши диёр омадем. расидан баробар ба ин шаршараи пурҷӯшу хуруш аз боло аз миёни дарахтону сангҳо ҷорӣ диққати моро ба худ ҷалб намуд ва мо муддати нақлиёти худро инҷо нигоҳ доштем. дуруд биёндагони азиз, нашри навбатии барномаи экотуризм аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. айни ҳол мо қарор дорем дар яке аз мавзеъҳои зебоманзари ҷамоати деҳоти саритали ноҳияи Лахш. ҳоло мо дар баландии зиёда аз 2500 метр қарор дорем. биёндагони азиз, бояд гуфт ки мо ҳамроҳи гурӯҳи эҷодӣ азм намудем ки аз ҳамин нуқта то ба кӯле ки баландтар аз ин ҷо ҷойгир мебошад бо номи кӯли Харикул биравем ва аз ин мавзеъҳои зебоманзари минтақаҳои гӯшаи диёр аз наздик ошно бигардем. ба ростӣ дидани шаршараи ширбарин сафеду зулол як тараф, гулҳои рангоранги атрофи он ки хеле зебо қад кашиданду табиати атрофро зебу зиннат доданд, бешубҳа ҳар бинандаро мафтуни худ мекунанд. тавре маълум мегардад, дар ин мавзеъ бо сабаби аз сатҳи баҳр баланд будану ҳавои салқин доштанаш миқдори зиёди гулугиёҳҳои назаррабою шифобахши кӯҳӣ маҳз дар ҳамин моҳҳои гарми тобистон гул мекунанд. чӣ аҷаб, замоне ки дар водиҳо аз гулҳои рангорангу шукуфон асаре намемонад, дар ин баландиҳо баҳорро метавон дубора тамошо кард. ҳоло тавре ки аз суҳбат бо роҳбаладамон маълум намудем, ин шаршара аслан аз оби чашмаи аз боло аз дохили кӯҳ бароянда ба вуҷуд омадааст. аз манбааш оби чашма тавассути роҳҳои табиӣ ҳосил кардааш нишеб шуда ба ин ҷо омада, заминаи пайдоиши ин шаршараи назаррабо аз баландии 50 метр гардидааст. чандин сол пеш ин чашма ва ин дарахтони гирду атрофи он низ набуданд, вале акнун тавре мегӯянд он ҷое ки об аст, он ҷо ҳаёту ободӣ пойбарҷост. ин ҷо манзурамон балонаи паррандае афтод ки дар миёни анбӯҳи дарахтони назди шаршара тухм гузоштаву ҳоло чӯҷа баровардааст. бале, албатта ҳамеша он чизе ки бо роҳи табиӣ ҳосил шудааст дилфиреб ва беҳамтост. ин ҳама манзара, табиати мафтункор, шаршараи тезоб ва яхину ширин, гулу дарахтони атроф, ҷонварон, боду ҳавои муаттар, кӯҳҳои барфпӯш дар пасманзари талу теппа ва кӯҳҳои сабз эҷоди бемисоли табиат аст. чӣ ҳад хушбахт буданд ки дар ин минтақаҳо сайру сайёҳат намуд ва зиёдтар аз ҳама дар деҳоти наздики ин мавзеъ зиндагонӣ кард. гирмон астай, кӯли қазоқон астай, кӯли Харикул астай, кӯли яшилкӯл ҷойгир шудагӣ дар мо. масофаи кӯли Қуштиягирмен 6 гектар астай, кӯли қазоқон 11 гектар мебошад, кӯли Харикул ин калонтарин кӯл астай ки 118 гектар мебошад. баъд
яшилкул тай пиряхода ҷойгир шидагӣ унҷо ҳам масофаш қариб 80 гектар аст унҷо. дар бари яшилкул пиряхи баралмас ҷойгир шидагӣ, хоб кӯҳо қариб унҷо ҷойгир шидагӣ. сайёҳҳо ҳамин линия қатъ меравад, ҳамин сайр қатъ меравад, ҳаминҷо бисёр вақт ҳамин пеши яшилкулда ҷойгир мешавад. мо хатсайри саёҳати экологиямонро дар ҷустуҷӯи кӯли бузургтарини ноҳияи Лахш яъне Харикул, ки ба гуфтаи сокинони таҳҷоӣ маънояш кӯли кӯҳна аст, идома додем. ба ҳангоме ки ба болотари ин кӯҳ баромадаву дар баландии 3000 метр аз сатҳи баҳр қарор гирифтем, манзараи зебою фараҳбахши табиати он моро аз идомаи роҳ боз дошт. аз нахлиёт пиёда шудем. ин ҷо чандин гулу гиёҳҳои наврӯстаи мавҷуданд, ки аз тамошояшон кас ҳаловат мебарад. дар гирду атроф гову бузу гӯсфандон низ ягон ба назар мерасед, ки аз алафҳои сабзутари ин мавзеъ мечариданд. ин ҷойҳо аллакай ба гуфтаи мардуми таҳҷоӣ дербоз ҳамчун чарогоҳ хизмат мекунад. алафашро барои хӯроки чорбо ва гулу гиёҳашро барои дармон бахшидан ба чандин давоҳо истифода мебаранд. дар заминҳои аз сатҳи баҳр нисбатан пасту ҳамвораш бошад, картошка киш мекунанд ва ё боғ бунёд менамоянд. махсусан иқлими ноҳияи Лахш барои гирифтани ҳосили хуби картошка мусоидат мекунад. тавре мушоҳидаҳо нишон дод, дар ин ҷо якчанд намуди ҳайвонҳои даштӣ низ зиндагӣ мекарданд, бахусус суғурҳо. сари ҳар як қадам суроხии хонаҳояшон ба чашм мерасид. суғур ҷонвари сурхчаи гурбамонанд буда, хӯроки асосияш растаниҳо ва баъзе аз намудҳои ҳашарот мебошад. дар баъзе аз мамлакатҳо ин навъи ҷонвар аллакай зери маҳвшавӣ қарор дорад. суғурро бештар барои пашм ва равғанаш шикор мекунанд. дар ин баробар дар дашту кӯҳҳои ҳудуди ноҳия якчанд намуд ҳайвонҳои маъмулии ваҳшӣ ва нодир сукунат доранд. аз ҷумла хирси маллаи тиёншонӣ, бабри барфӣ, бузи кӯҳӣ, гург, хук, харгӯш, кабк ва ғайра. инак пас аз каме дигар боло баромадан ниҳоят мо расидем ба макони бузургтарин кӯли ноҳияи Лахш. биандагони азиз, инак пас аз тай кардани зиёда аз 10 километр роҳҳои пурпешутоби кӯҳӣ, инак расидем ба яке аз мавзеъҳои зебоманзари диёри Лахшонзамин, ки дар ин ҷо дар масоҳати зиёда аз 118 гектар дар баландии зиёда аз 3000 метр аз сатҳи баҳр кӯли зебоманзари доман густурдааст ва дар пасманзари он чанде аз кӯҳҳои баландтарини Тоҷикистон, аз ҷумла қуллаи Озодӣ, қуллаи Ибни Сино ва қуллаи баландтарини Тоҷикистон Исмоили Сомонӣ бо баландии 7495 метр қомат афрохтанд. кӯли мазкур дар миёнаи Талутепа ва манзараи кӯҳҳои барфпӯши қаторкӯҳҳои Помир ниҳоят мавзеи назаррабою дилфиребро офаридааст, ки ҳар як нафар мафтуни зебоии табиаташ мегардад. аз роҳ гаштан канори кӯл ва тамошои мавҷи он кас лаззати рӯҳиву равонӣ мебарад. илми тиб исбот намудааст, ки беҳтарин садо барои ором намудани асабҳо ин маҳз садои шилрос ва ё мавҷ задани об аст. ҳангоми назар кардан ба паҳноии кӯл назарамон ба ин паррандаҳо афтод, ки барои чанд лаҳзае ба ин ҷо фаромада омаданд. дар як назар кӯл дорои якчанд ҷазираҳо менамояд. дар воқеъ ҳамин тавр аст, аммо ин ҷо ҷазираҳои оддиву хушкнӣ. онҳо обсабзҳою гулҳоянд, ки болои мавҷи об гӯё арғуш мераванд ва ин бошад ба назар хеле назарраво намудор мешавад. албатта қадамзанон лаби соҳили кӯли паҳновар фикрҳо равшан мешаванду ҷисм қувват мегирад. воқеан табиат тамоми зебояшро ин ҷо бо тамоми нафосату фасоҳат арзонӣ доштааст. талутепаҳои сарсабз, ҷӯйчаҳои аз миёнаашон ҷоришаванда, ҷонварон, паррандаҳо, аспҳо,
чорвои калону майда дар атроф ва кӯли бузурге ҳамчун нишонаи ҳастии ҳаёт дар марказ ва ниҳоят дар пасманзари ин ҳама мӯъҷизаи дигари табиат, кӯҳҳои сарбафлоку бой аз захираҳои обии минтақа. қаторкӯҳҳои помирро дидаю боди салқини барфҳояшонро ҳис карда фикр мекунед ки гӯё шумо дар боми ҷаҳон қарор доред. воқеан қисми зиёди сайёҳоне ки имрӯз ба тоҷикистон меоянд бештарашон аз қаторкӯҳҳои помир дидан кардан мехоҳанд, зеро ба андешаи онҳо сайёҳи ба тоҷикистон омада бояд ҳатман қаторкӯҳҳои помирро бо баландтарин қуллаҳояш ки ҳамчун боми ҷаҳон дар дунё шӯҳрат доранд аз наздик дида бошад. ва ҳамакнун ин манзараҳоро тамошо карда ҷумлаи то ба ҳол оддии тоҷикистон мамлакати кӯҳсор ва бой аз захираҳои обист дар фикратон якҷаҳон маъно пайдо мекунад. дар мамлакатамон ба ин монанд манзараҳои дилфиребе ки то ҳанӯз дар бораашон маълумоти кофӣ вуҷуд надорад бениҳоят зиёд аст ва зарур мебошад ки онҳоро ба таври зарурӣ муаррифӣ сохт. тавре аз гуфтаи сокинони таҳҷоии минтақа бармеояд, Харикул ҳарчанд масоҳати бузург дошта бошад ҳам он на он қадар чуқурӣ зиёд дорад. нуқтаи чуқуртаринаш 14 метрро ташкил медиҳад. ҷамоати деҳоти Саритал дар деҳаи Осёбон кӯли калон дар масофаи 118 гектар ҷойгир аст ки таи чанд соли охир сатҳи оби кӯл бинобар кам шудани манбаъҳояш ки аз барфу боронҳо сарчашма мегиранд 2 метр кам шудааст. ин кӯл дар мавзеи ниҳоят зебо дар доманаи кӯҳҳо дар баландии бештар аз 3000 метр дар сатҳи баҳр ҷойгир мебошад ки назари ҳар сайёҳро ба худ ҷалб месозад. қайд бояд намуд ки дар ин мавзеъ гулу гиёҳҳои гуногун низ хело зиёд аст. инчунин дар ин мавзеъ якчанд намуди ҳайвонҳо мавҷуд ҳастанд аз қабили бузи кӯҳӣ, хирс, гург ва дигар намуди ҳайвонҳо хело зиёд ҳастанд. дар наздикии ин кӯл боз як чашмае мавҷуд аст ки аз миёни кӯҳ фавора зада баромада дар поёноб аз болои кӯҳпораҳо ҷорӣ шуда як шаршараи зебо дилфиребро ба вуҷуд овардааст. дар ҳудуди ноҳия кӯҳҳои осмонбӯс, кӯлҳои зиёд, чашмаҳои шивобахш ва дигар мавзеъҳои тамошобоб бисёр ҳастанд ки барои рушд бахшидани сайёҳатҳои кӯҳнавардию экологӣ ва табобатӣ дар ноҳия мусоидат мекунад. ҷолибияти дигари ин макон боз дар он аст ки ба ин ҷо омада худро дур аз омилҳои тараққиёти инсонӣ эҳсос мекунед. манзури мо ин бошишгоҳҳои замони сохташудаи даҳмардаҳост ки дар мавсими гармо ба ин маконҳо то 3-4 моҳ кӯч мебастанд. бошишгоҳҳо намунаи сохти хонаҳои оддитаринанд ки бо масрафи масолиҳи камтарин бунёд шудаву то ҳанӯз ин ҷо пойбарҷо мондаанд. дар хусуси пайдоиши Харикул ривоятҳо зиёданд. яке аз онҳо ки ҷанбаи табиии пайдоиши кӯлро маълум менамояд ин аст ки дар таи як шаби боронӣ ва бо задани раъду барқ ба мавзеи ин кӯли паҳновари сероб пайдо гардидааст. ҳамин тавр Харикул бо зебоиву бузургиаш, асрорангезии ривоятҳову кӯҳҳои барфпӯши атрофаш, боду ҳавои салқину форамаш, ялақоси мавҷҳояш дар партави нурҳои рахшони офтоб гӯшае аз биҳиштро мемонад. тамошобини азиз бояд гуфт ки имрӯзҳо
сайру сайёҳат намудан дар мавзеъҳои табиию кӯҳии тоҷикистон бисёре аз диққати меҳмонони дохилу хориҷиро ба худашон ҷалб намудааст. Ва ба шумо низ бинандагони азиз тавсия медиҳем ки ба ин гуна мавзеъҳои ҷолибу дидании як гӯшаи диёр сафар намоед ва дар ин рӯзҳои гармои тобистон дар ҳавои софу беғубори ин мавзеъҳо ҳаловат баред. ва ин ҷо бошад бинандагони азиз мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи экотуризм аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. бо умеди саломатию сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда хайр. ҳамеша дӯстдори сайёҳату табиат бошед.